ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайхом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. таҳти раёсати раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода иҷлоси даҳуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум баргузор гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барномаи иттилоотии пайхом. Таваҷҷӯҳ намоед. дар толони калони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент санаи 17 марти соли 2022 иҷлосаи даҳуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум баргузор гардид. иҷлосаро раиси шаҳри Панҷакент, раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода оғоз бахшид. пас аз танин андоз шудани суруди миллии ҷумҳури Тоҷикистон, вакилони иҷлосия ҳайати котиботи онро тасдиқ намуда аз рӯи он қарор қабул карданд. лоиҳаи рӯзномаи иҷлосии даҳуми навбатии маҷлиси вакилони халқи шаҳр аз рӯи масъалаҳои зерин: рафти иҷрои қонуни ҷумҳури Тоҷикистон дар бораи уҳдадории умумии ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, ҳисоботи комиссияи доимии маҷлиси вакилони халқи шаҳр оид ба масъалаҳои қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ, ҳисоботи вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳр аз ҳавзаи интихоботӣ ва шани рақами 4 Ҷумаева Фарзона оид ба иҷрои ваколати вакилияш, тасдиқи ваколати вакили Қушқоров Нусратулло Аҳрорович аз ҳавзаи интихоботӣ соҳибназар рақами 10. масъалаҳо оид ба номгузорӣ, тасдиқи қарорҳои раиси шаҳрро вакилон тасдиқ намуда дар ин бора қарор қабул карда шуд. аз рӯи масъалаи якуми рӯзнома рафти иҷрои қонуни ҷумҳури Тоҷикистон дар бораи уҳдадории умумии ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ дар қаламрави шаҳру диҳоти Панҷакент, муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент, вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳр аз ҳавзаи интихоботи Суғдиён рақами 34 Сафарзода Муҳаммадсодир маъруза кард. аз рӯи масъалаи якуми иҷлосия вакил аз ҳавзаи интихоботи Майката рақами 18 Нуров Улуғбек, вакил аз ҳавзаи интихоботи Нуристон рақами 12 Эҳсаниён Аҳмад Файзуллозода ба сухан баромада пиромони ин масъала андешаву мулоҳизоти хешро баён намуданд. аз рӯи ин масъала вакилон қарори дахдор қабул намуданд. вобаста ба масъалаи дуюми рӯзномаи иҷлосия, ҳисоботи комиссияи доимии маҷлиси вакилони халқи шаҳр оид ба масъалаҳои қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ, вакилон гузориши вакил аз ҳавзаи интихоботии Соҳи Зебон рақами 5 раиси комиссияи мазкур Ирсоева Дилфуза Қиёмиддиновнаро шунида аз рӯи он қарор қабул гардид. аз рӯи масъалаи сеюми рӯзномаи иҷлосия, ҳисоботи вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳр аз ҳавзаи интихоботии Вашанӣ рақами 4 Ҷумаева Фарзона оид ба иҷрои ваколатҳои вакилияш шунида шуд ва дар ин бора иҷлосия қарор ба тасвиб расонид. вакилони иҷлосия дар бораи эътироф намудани ваколати вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум аз ҳавзаи интихоботи соҳибназар рақами 10 Қушқоров Нусратулло Аҳроровичро мавриди баррасӣ қарор дода онро тасдиқ намуданд ва аз рӯи ин масъала қарор қабул гардид. ҳамзамон дар иҷлосия вакили навинтихоб гардида Қушқоров Нусратулло Аҳрорович савганди вакилӣ ёд кард. дар иҷлосия оид ба масъалаи панҷуми он дар бораи номгузорӣ муовини раиси комиссияи номгузорӣ Луқмон Қурбон гузориши муфассал дод. аз рӯи ин масъала низ вакилони иҷлосия
қарор қабул карданд. дар иҷлосия вакилон қарорҳои раиси шаҳри Панҷакенро баъди иҷлосаи нуҳуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакен даъвати шашум ки рӯзи 30 декабри соли 2021 баргузор гардида буд мавриди баррасӣ қарор дода аз ҳамаи қарорҳои раиси шаҳрро тасдиқ карданд ва дар ин бора қарори иҷлосия ба тасвиб расонида шуд. дар кори иҷлосаи даҳуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакен даъвати шашум намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд муовини раиси вилояти Суғд муҳтарам Зариф Мирдадо иштирок ва суханронӣ намуд. раиси шаҳри Панҷакен муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода дар иҷлосия изҳор дошт ки ман аз номи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ба шумо муҳтарам Зариф Мирдадо барои ташрифатон ва суханрониятон арзи сипос менамоям ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғдро бовар мекунонам ки мардуми шаҳру деҳоти Панҷакен супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муовини якуми раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзодаро сармашқи фаъолияти худ дониста баҳри ободониву шукуфоии кишвари азизамон ҳаматарафа сахт мегузоранд. ҳамин тавр зери садои суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон иҷлосаи даҳуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакен даъвати шашум ба кори худ поён бахшид. дар арафаи иди байналмилалии Наврӯз муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бошандагони хона интернати Пиронсолон ва маъюбони шаҳри Панҷакентро мавриди аёдат қарор дода онҳоро ба муносибати иди ҷаҳонии Наврӯз табрику муборакбод гуфтанд. бахшида ба фарорасии Наврӯз ки қадимтарину маҳбубтарин ҷашни ориёист дар муассисаи давлатии хона интернати Пиронсолону маъюбони шаҳри Панҷакен чорабинии дона барпо шуд. дар он муовини раиси вилоят Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода иштирок доштанд. сари дастурхони идона бо таби болида 70 нафар бошандагони хона интернат ҷамъ омада шукргузорӣ аз таваҷҷӯҳу ғамхории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мекарданд. муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо бошандагонро бо фарорасии Наврӯзи ҳуҷҷатсапар шодбош намуда таъкид кард ки онҳо зери ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд. раиси шаҳри Панҷакен зимни суханронии хеш иброз дошт ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти вилоят ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен дар самти таваҷҷӯҳ нисбати қишри ба ҳимоя эҳтиёҷманди ҷомеа ҳамеша тадбирҳои зарурӣ меандешанд. дастгирии маъюбон ва Пиронсолон яке аз амалҳои хайру савоб буда ин иқдом аз тарафи вазорати тандурустӣ, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен, корхонаи муштараки Зарафшон, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди қолинҳои суғди вилоят, мақомотҳои прокуратура, суд ва як қатор соҳибкорон дар арафаи ҷашнҳо баҳри бошандагони муассисаи давлатии хона интернати Пиронсолону маъюбони шаҳри Панҷакен сурат мегирад. зеро кӯмаку хизматрасонӣ ба табақаи эҳтиёҷманд вазифаи имонии аҳли ҷомеа мебошад. гузориши Фирӯза Одилзода, Талаб Шотошев аз хона интернати Пиронсолону маъюбон. дар машварати дастурдиҳӣ оид ба ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон сармутахассиси раёсати хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Машура Ӯзбекова оид ба маърифатнокии истеъмолкунандагон ва фиреби баъзе аз фурӯшандагон бо як мисоли мушаххас чунин ибрози андеша кард. таваҷҷӯҳ намоед. вақте ки мо ҳамин чиза баррасӣ кардем, мо маблағи он касро пурра бозпас кардем. чува чунки вая ҳуқуқаш
поймол гардид. Вай чеки хазинавӣ нигоҳ дошт. Вай вақте ки шартнома бас даҳанакӣ бошадан ки шартномаи хаттӣ ҳаст, шифоӣ ҳаст. Анаминҷа шартнома бастагишанд вай дар камераи фиксалӣ ки ҳамун омада харида рафтагиш дар хотираи ҳамун камера мо дидем ки вай 3-4 бор пурсид ки ҳамин Samsung аст. Вай 3-4 бор пурсидаги фурӯшанда гуфтаги ки ҳа ин Samsung. Вай мебинад 2-3 бор шубҳа мекашад ки ин Samsung нест. Он тамғие ки вай моли харидост вай ҳамун чиз нест. Лекин мағозачи вай фиреб дода гуфтост ки не ин Samsung аст. Анамин кади мо исбот кардем ки вай фурӯшанда поймол кард ҳуқуқаша, маблағаша постпас кард. Сони мо аз тарафи Тоҷикстандард ҳамунҷа хоҳиш карда будем Давлатов ва ё Маҳмади Муқимович ки дар оянда ҳамин бачаҳо ҳамроҳӣ кунанду ҳамин мағозаҳое ки ҳамин техникаи вай мефурӯшанд як бор аз назорат гузаронанд. Вақти харидорӣ кардан ҳатман чеки ҳамун хазинавия гиритон. идомаи барнома дар доираи ҳамкориҳои ширкати Садо ва Симо дар шаҳри Панҷакент ва ширкати Рахштакси 3333 дар муассисаҳои таълимӣ озмуни ҳусни хати беҳтарин идома дорад. Аз даври мактабии озмуни мазкур ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 35-уми ҷамоати деҳоти Вору баргузор шуд, хабарнигорони мо гузориш омода карданд. Таваҷҷӯҳ намоед. даври мактабии озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин ки бо иқдоми телевизиони Симо таҳти сарпарастии ширкати Рахштакси дар шаҳри Панҷакент эълон гардида буд, дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 35-и деҳаи рукнободи ҷамоати деҳоти Вору баргузор гардид. дар муассисаи мазкур омӯзгорони бо таҷриба ба хонандагон дарс меомӯзонанд ва ин муассиса дар ҳамаи озмуну чорабиниҳо фаъолона иштирок менамояд. дар озмуни ҳусни хати беҳтарин низ хонандагони муассиса фаъолона иштирок намуда ҳунару маҳорати хешро санҷиданд. омӯзгори муассиса матни диктантро ба хонандагон пешниҳод намуд. иштирокчиён низ бо диққат бо ҳусни хати зебо матни диктантро навиштанд. ҳамин тавр 3 нафар хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 35-и деҳаи рукнободи ҷамоати деҳоти Вору ба даври шаҳрӣ роҳхат гирифтанд. бояд қайд намуд ки озмуни мазкур дар ҳамаи муассисаҳои таълимии ҷамоатҳои деҳот гузаронда мешавад. гузориши Сабрина Акрам ва Ваис Мурҷон Холов. бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо истироҳати хубу бо фароғатро хоҳонем. хайр.